ориёӣ аз калимаи авестоии ария баромада маънояш тоза асилзода аст. дар замонҳои қадим аҷдодони тоҷиконро ориёӣ мегуфтанд. таърихи қадимтарини ориёиҳо дар китоби аввасо ва ведҳо, адабиёти зардуштӣ ва сарчашмаҳои асри миёнагӣ аз қабили таърихи табарӣ, шоҳномаи фирдавсӣ, форсномаи ибни балхӣ ва ғайра сабт гардидааст. дар қадим аҷдодони ориёиҳо аҳамияти ягонаи этникиро ташкил мекарданд, яъне як халқ буданд, бо як забон гап мезаданд ва дар як кишвар зиндагӣ мекарданд. тақрибан дар асрҳои 20-15 пеш аз милод онҳо ба ду шоха тақсим шуданд, ки яке аз онҳо ба ҳиндустон кӯчида дар он ҷо ведҳоро таълиф карданд. гурӯҳи дуюм дар осиёи марказӣ ва эрони шарқӣ зиндагӣ мекарданд ва аввасоро офаридаанд. мутобиқи ин сарчашмаҳо аввалин ва қадимтарин сулолаи ориёӣ сулолаи пешдониён буд. қабилаҳои ориёӣ номи қабилаҳои қадимтарини ҳиндуэронӣ мебошад, ки дар аввали ҳазораи дуюми пеш аз милод аз тоифаи ҳиндуаврупоиҳо ҷудо шуда ба осиёи марказӣ ва охири ҳазораи дуюми пеш аз милод ба Эрон ва Ҳиндустони шимолӣ ҳиҷрат кардаанд. мутобиқи маълумоти сарчашмаҳои хаттӣ дар асрҳои 9-8 пеш аз милод ориёиҳо тақрибан дар нисфи қитъаи осиё ва сарҳади байнанаҳрайн то шимоли ҳиндустон ва аз аврупои шарқӣ ҷанубӣ то олтою сибири ғарбӣ зиндагӣ мекарданд. ба қатори халқҳои ориёии ин давра бохтариҳо, суғдиҳо, хоразмиҳо, портҳо, модҳо, форсҳо, халқҳои саҳронишини саккоиҳо, скифҳо, сармадҳо, масегатҳо ва халқҳои дигар дохил мешуданд. дар сарчашмаҳои таърихии мардуми ориёӣ давлати пешдониён ва давлати кайёниён, турон, давлати афросиёб, подшоҳи бохтари қадим, давлати суғди қадим, давлати хоразми бузург, порсу, давлати мод ва хуросон аҷдодони ориёӣ номбар шудааст. имрӯз ба ориёиҳо тоҷикон, эрониҳо, ҳиндуҳо, курдҳо, булуҷиҳо, тоторҳо, паштуҳо, осетинҳо ва дигар халқҳо мансубанд.